бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ассалому алайкум дӯстони азиз, боз як бори дигар ҳамаи шумоёнро хуш омадед мегӯям ба шабакаи Молбозор. Мана имрӯз 20 марти соли 2025 сар буқаҳои зотӣ гӯштиро ба фурӯш пешниҳод карда истодаам. Дӯстони азиз, ин 25 сар буқачаҳои пешкашшуда дар ноҳии Бобоҷону Ғафурови ҷамоати Ёва қарор дорад. Дӯстони азиз, ба ҳар як суханҳои ман эътибор диҳед. Ин буқачаҳои пешниҳодшуда буқаҳои аз дигар давлат наомадааст, яъне буқаҳои привозной нестанд, буқачаҳои фермаи шахсии худашон аст. Сабаби фурӯхтан зарурият будани маблағ. Дар дохили 25 сар буқаҳои пешниҳодшуда зоти Грейфорд, Ангуст ва Ангуст бо Грейфорд гибридшуда ҳам вуҷуд дорад. маълумот аз суханони соҳибаш синну соли буқаҳои пешниҳодшуда аз 8 моҳа то 11 моҳа ба ман маълумот доданд ва боз сухан карданд ки масъалаи хӯрду хӯрок, саломатиҳош бениҳоят зӯр, оиди саломатиаш ва оиди хӯрду хӯрокаш ягон хел камбудие дида намешавад. Дӯстони азиз, аксарияти буқаҳои пешниҳодшуда, хато накунам 95% буқаҳои пешниҳодшуда ҳамааш кал ҳастанд, яъне бешох ва инчунин қадду қомати рост, поҳои ғавз, стойкаҳои рост, ақибошам васеъ. Хулас зоташ тоза аст. Дар оянда яке аз буқаҳои зоти калонтарин хоҳад шуд. Фурсатро аз даст надиҳед дӯстони азиз. Инак масъалаи нархномааш аз суханони соҳибаш, касоне ки дар ҳақиқат харидор ҳастанд, дар гирду атрофи ноҳии Бобоҷону Ғафуров, шаҳри Хуҷанд, ноҳии Ҷабор Расулов ва Спитамен истиқомат мекунанд, биёянд буқаҳоро аз наздаш бинанд, ба сифаташ баҳогузорӣ кунанд, вазнашро муайян кунанд, хӯрду хӯрок саломатиашро аз назар гузаронанд ва баъд харидорӣ кунанд. Яъне нархнома танҳо аз назди мол муайян мегардад. Ин пешниҳод аз тарафи соҳиби буқаҳо пешкаш шудааст. маълумоти пешниҳод карди ман дар бори 25 сар буқачаҳои зоти гӯштие ки пародаи Ангуст Грейфорд ва Ангуст бо Грейфорд гибрид шуда буд. дӯстони азиз, касоне ки дар ҳақиқат харидор ҳастанд, метавонед дар зери экран ба рақамҳои худи соҳибаш занг занед, боз маълумотҳои иловагиро гирифта харидорӣ намоед. дӯстони азиз, наворро то охира тамошо кунед, чунки навори пешкаш намуда навори дароз аст. Ва инчунин лайку подписатсияро фаромӯш накунед. ҳар рӯз аз ҳамин ютуб канали мо наворҳои нав ба навро интизор шавед. дӯстони азиз, ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед.